ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири Асияи 147 варзигари тоҷик Давлатманд Чӯпонов бо варзигари рус Роман Огулчанский муҳориба гузаронд ва дар ин навор мо ба шумо абзори ин муҳорибаро пешкаш мекунем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. бояд қайд кард ки муҳорибат дар вазни ним сабук, яъне 66 кг баргузор гардид. Роман Огулчанский рекорди 12-3 дорад, яъне 12 ғалаба ва 3 бохт. а Давлатманд Чӯпонов бошад 10 ғалаба ва 3 бохт дорад. якум раунд оғоз шуд ва ҷанговаро дар маркази қафас вохӯрданд. аз оғози муҳориба Давлатманд Чӯпонов зарбаҳои пои худро ба кор даровард ва ба рақиби худ лоукикҳои хеле сахт мезад. Огулчанский беҷавоб намемонд. ӯ низ дар зарбаҳои Давлатманд ҷавоб медод, аммо зарбаҳои Давлатманд ҳам дақиқтар буданд ва ҳам вазнинтар буданд. баъди якчанд чунин зарбазанӣ, Огулчанский ин зарбаҳои Давлатманд Чӯпоновро ҳис кард ва маълум буд ки ин зарбаҳо ба пои чапи ӯ зарар расонданд ва ӯ каме эҳтиётона меҷангид. баъди якчанд сония Огулчанский ба Давлатманд ҳуҷум карда якум рақам кор мекард ва Давлатманд маҷбур шуд ки ба назди сетка рафта аз он ҷо дуюм рақам кор кунад. баъди якчанд зарбаи Роман, Давлатманд Чӯпонов бо як зарбаи сахти худ Роман Огулчанскийро ба нокдаун равон кард ва дарҳол ба ӯ ҳамла карда якчанд зарбаи дигар илова кард ва довар маҷбур шуд ки муҳорибаро манъ кунад. ҳамин гуна Давлатманд Чӯпонов дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. мо Давлатманд, даста ва ҳамаи мухлисони ӯро, ҳамаи мухлисони ММА тоҷикро табрик мекунем. муҳорибаи пурраро дӯстон баъди якчанд дақиқа дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метонед. то боздид хонободу сарбаланд бошен.